تنها موندم فرزندای من بی پدر شده سرسان شده امده اینجا زندگی کنی و تنها میترسم мавлуда аббосови 59 сола 6 моҳ пеш дар муноқишаи марзии тоҷикистону қирғизистон шавҳарашро аз даст дод. хонаи онҳо дар деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳ қарор дорад ва ба нақли ҳамсар шавҳараш Олимҷон Аббосов рӯзи 16 сентябри соли 2022 дар натиҷаи ба хонаашон афдодани тири тӯб ки шикастапораҳои он ба пушти сар, шикам ва пойҳояш даромад боиси хунравии зиёд гардида ба марг оварда расонид. انم اینجا در راست ایستادیدم نبیا اینجا ها پس نمیترسیدم برویتم گفتن او چوب میبرویم گم نه نشینیتون من کار میرم گفتن شورا بنده کار میکرم و یا گزیل من آمده بسیار شده برفتم من 112 شد که زاری کردن در برفتن عقبشان نگاه کردن و برویتم گفت التماس کرد برفتم گفتم بعد 15 منوت خبری مرگ شلوم دخترم بابا رفتگی пас аз сар задани ин фоҷиа ҳамсари Олимҷон Аббосов мегӯяд қариб ки ба ин маҳалла намеояд ва дар хонаи фарзандону хешу табораш зиндагӣ мекунад. зану шавҳар дар давоми зиндагии хеш соҳиби 3 фарзанд шуданд. ба гуфти Омина Аббосова шавҳараш солҳои қабл ба тиҷорат машғул буд ва чанд соли охир ба ҳайси сармуҳосиби корхонае дар Шӯроб кор мекард ва ягона таъминкунандаи оила ба ҳисоб мерафт. رحمت جناب عالی که از حال ما خبر گرفتم ما به مثال به مبلغ های همه خیلی پول با اکن آردر امون همه خیلی وای کردن یاردم آمدن و های خورده که همه خیلی کرد دعا کرد شتیم کن дар ин муноқишаи марзӣ на танҳо оилаи Аббосовҳо аз меҳри падар маҳрум шуданд. ба иттилои мақомоти расмӣ танҳо дар соли гузашта дар минтақаҳои марзии шаҳри Исфара 6 маротиба задухӯрди мусаллаҳона рух дода дар натиҷаи он чандин нафар ҷароҳат бардошта чанде аз онҳо ҳалок шудаанд. Абдулатиф Шарипов аз аввалин кушташудагони муноқишаи марзии соли 2022 мебошад. ман дар роҳе қарор дорам ки шаби 27 ва 28 январи соли 2022 ронандаи нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ Абдулатиф Шарипов зимни фаъолияти кориаш ба ҳалокат расид. Абдулатиф Шарипов дар ин замон мехост ба мардуми хоҷаи аъло ки дар муноқишаи марзӣ ҷароҳат бардошта буданд кӯмак расонад, аммо худ ҷон ба саломат набурд. ҳоло ба ёди Абдулатиф Шарипов бештар ҳамсараш Иноят Ҳалимова ашк мерезад, зеро марги нобаҳангоми шавҳар ӯро бесаробон гузошт. онҳо соҳиби 6 фарзанд буда аксарашон бо оилаҳои худ дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. дар он шаби мудҳиш низ Абдулатиф Шарипов ба кӯмаки ҷароҳатбардоштагон рафта буд. ҷамъ шуда сӯи Иноятхон ама ҳамонҷа рафтиян дуо кун гуфта манам эсонаму рафта бед гуфта дуо мекард همینجا که میگذاشتم سیگنالشان رو سر دادم میگذاشتم که من گذاشته و سیام گفتم همون روز میگویم آمدگی سیگنالشان بلند بود گذاشته بلندم ها ایشان اون رفته بید دیگه گفتم ندانستم که باید مردگی بودیم. Абдулатиф Шарипови 62 сола зиёда аз 10 сол дар маркази ёрии таъҷилии шаҳри Исфара ба ҳайси ронанда кор мекард ки ҳангоми иҷрои вазифа ба ҳалокат расид. пас аз маргаш мақомотҳо ба ин оила кӯмакҳои моддиву маънавӣ расониданд. ҳамчунин маоши 5-солаи шодравон Абдулатиф Шарипов ба оилааш дастрас карда шуд. дар назар аст ки маҳаллаеро дар Исфара ба номи ӯ гузоранд. ҳамсарашро низ табобатхонаи шаҳрӣ бо кор таъмин кардааст. Иноят Ҳалимова мегӯяд ҳар рӯз аз ҳамкасбони шавҳараш қиссаву ёдовариҳои аҷибро дар ҳаққи Абдулатиф Шарипов мешунавад. бениҳод набудани онҳо барои мо ҳамин қадар мушкил фикр накунад ягон кас ки ба ё нестану аз ёд ба ё ҳеҷ вақт аз ёд намебуранд. ҳеҷ гоҳ доимо дар қалби мо ба ё ҳастанд. Дилроз Солиева ба ҳайси равоншинос беш аз 10 сол мешавад ки фаъолият дорад. ба гуфти ӯ нафароне ки муноқишаҳои мусаллаҳонаи марзиро аз сар гузаронида наздикони худро аз даст доданд ба тавонбахшии рӯҳиву равонӣ ниёзманданд ки ин кор бе кӯмаки равоншинос имконнопазир аст. фикр мекунам ки агар мутахассисҳои даъват кунад албатта мутахассисҳо намегӯянд розӣ мешаванд ки бо ҳамин оилаҳо кор кунанду ин оилаҳо як маслиҳатҳое тиянд ки аз ҳамин ҳолаташон буроянд ва давоми зиндагиашон идома ёбад.
хатти марз байни тоҷикистону қирғизистон тақрибан 1000 километр буда ба гуфти ҷонибҳо то ҳол зиёда аз 600 километр ё ҳудуди 70% он муайян шуда, қисми боқимондаи он ҳанӯз маълум нест. номуайянии вазъият ва даъвоҳои тоҷикистону қирғизистон доир ба масъалаи замину обу чарогоҳ ҳар чанд вақт дар деҳаҳои назди марзӣ боиси сар задани муноқишаҳо мегардад. дар натиҷаи низоъҳои марзӣ то имрӯз аз ду ҷониб даҳҳо нафар кушта ва садҳо нафар ҷароҳат бардошта, илова ба он ба манзилҳои зист ва иншоотҳои хоҷагии халқ зарари ҷиддӣ расонида шудааст. бо вуҷуди ин ҳама мардуми минтақаҳои назди сарҳадӣ аз ҷумла сокиноне ки наздикони худро аз даст додаанд, хоҳони ҳаллу фасли ҳарчи зудтари масъалаҳои марзӣ ва барқарории муносибатҳои дӯстона бо кишвари ҳамсоя мебошанд. зеро аҳолии ҳар ду ҷониб солҳои тӯлонӣ дар фазои сулҳу осоиштагӣ умр ба сар бурда дӯсту иттифоқ буданд ва онҳо мехоҳанд то дӯстии онҳо устувор бошад.